Салому алайкум, бародарои ғариб, салому алайкум, мухлисои канали Таҷик хариду фурӯш. Дар видеои имрӯза ба нархҳои буққаҳои калон майдаҳанд. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Бародаро, аз шумо ҳамин хоҳиш, ҳамун лайка бисёр кунед, ки ҳамин видеои мо паҳн шава, морани пешравии мо зиёд кунем, бирем баҳри шумо беҳтарин наворҳо кунем. Худо нигаҳбонтон бошад. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 148 сомонӣ ва 64 дирам. Ҳатман видеои моро то охир тамошо кунед. Бародаро, буққаи калони фурӯшӣ нархша 9000 сомонӣ мега, бо савдо мешавад. Нархаш 9000 сомонӣ шуд. Бародаро, буққаи алабала ин нархша чанд ки, ака? 10 000 сомониш меган, мо савдо карда мешавад. Нархаш 10 000 сомонӣ. Бозор ягон савдо нархш кан, ака? 85, 85, 8500 шкан додагиш нест дақиқа. 8000 шкади наметиҳад ту? Да 8000 гуфтаисаст, наметиҳад шуд. Ина, бародаро, буққаи калон дар бозори Уялӣ нархша 15 200 харидааст. 15 200 харидагиша. Савдо шида 15 200. Ина, бародаро, 15 200 савдо шид. Бухай зур. О, ай қасобон адунан аки 15 200 харидагиша. Ина, бародаро, буқай фурӯшӣ, буқай сияҳ нархша чанд ки, ака? 10 000 сомониш меган. Ин бозор ягон савдо шид? 8 500 шкан додагиш нест. 10 000 сомон нархаш. Буқай сияҳ 10 000 сомон нархаш. Ина, бародаро, буқа, буқа ёшаёӣ барои боқидан нархша чанд ки, ака? 5000 нархша, 5000 сомонӣ мега. Ҷойши ча ё ҷойи шидаш 5000 сомонӣ. Бозор ягон савдо шид, ягон нарх кан? 47 700 шкан додагиш нест. 4700 надода. Ина, бародаро, буқа, буқаи сияҳ чанд ҳазор гуфтӣ? 6000 нархша, 6000 сомонӣ мега, бо савдо мешавад. Бозор ягон нархш карака? 5700 шкан додагиш нест дақиқа, бародаро. 5700 надодасташ, 6000 сомон нархаш. Канҷора вообще хӯрдагӣ нест буқа. Ина, бародаро, буқа нархша чанд гуфти, ака? Ҳафта 7000 сомониш меган, бо савдо мешавад. И бозор ягон нархш кард? Саҳар да 6500 шкан додагиш неста. Нархаш 7000 сомон. Буқай беҳад буқай гизала. Чӣ дорӣ? Сайт дорӣ? Че? Таҷик хариду фурӯш. Таҷик хариду фурӯш канал. Ина бародаро буқа. Ҳозир чанд гуфтӣ нархш ака? 14 000-ш мега. 12 000 мега, наличи боша меша 11 500 надодагиш нест. Айшмая? Бародаро 12 000 наличи мега боша. Додиеш бирра. Буқай калони хубай. Не, не. Ина бародаро буқа аз бозори Уялӣ. Ина бародаро буқай сафед нархша 8,5 гуфтӣ? Нархша 8 500 сомонӣ мегӯяд. Бозор чанд чикар ягон нарх ка? Бозорда 8000 шкан додагиш нест ҳақиқат. Нархша 8 500 сомонӣ. 8 500 сомонӣ нархша. Ина бародаро буқа, буқаи калон. Ин нархша чанд мегӯй ака? Нархша чанд мегӯй? 8750 сумуш мега. Бо савдо мешавад. Ин бозор ягон нархш кар ака? Ака шумо чанд чике? Надодаиса се дақиқа. 8 500-ш мега, дақиқа надодаиса савдош каиса да 8 500 наметавонад. 8750 сомонаш мега. Буқаи калони хуб. Ина бародаро буқаи майдаҳак. Ина нархша чанд кай ака? Нархш чанд ай? Ина харидам. Чанд харидиш? Ина 32 харидам. 3200 харидасташ бародаро буқара. Нав 3200 харидагиша. Ина бародаро буқа 57 гуфтӣ? 5700 нархаш. Бозорда 5200 чикар додагиш нест. 5700 сомон нархаш мегӯяд. Дар бозор 5200 чикар надодасташ.